Ассалому алейкум, бародарон, хоҳарон. Ман ин видеоро мебарорам барое ки бисёр халқи Тоҷикистон против ман гап зада истодан, обсуждатам доранд. Дар бораи ин ҳами видеое ки ҳозир мебинамаш, бораи ин ҳами видео гап мезананд, мегӯянд ки ман хато кардам. Тамошо кунед. Ты читаешь Библию, а я Коран. Анаки одамои ки возмущаться кардан, гуфтан ки ман беторат қапидам Қуръона, гуфтан ки ман сари лич қапидамаш, гуфтан ки ман косметика доштам. И прежде чем ответить на ваши вопросы, ман се гап дорам. Якамаш ман тора доштам. На шумо, на ҳамсоят, на ту, на вай, на ин, на ӯ. Ҳеҷ кату намедуна беғарзаи Худо, ҳеҷ ка намедуна доштам, тора надоштам, беғарзаи Худову ман. Барои ҳавай шумо обсуждатам бояд накунед. Шумо чӣ авро ҳасте? Ҳамаро мебинед? Агиҷо медоне ки ман тора доштам ё надоштам, та бурна обсуждат мекуне, меге ҳо бетавфиқ, на тора дора, на ҳичи. Агиҷо медоне шумо? Диямаш Қуръон перевод дошта, переводи русӣ. Анаки мана гӯш кунед, бародарон. Қуръона кае ки мегиранд ба русӣ буд, Қуръона кае ки мегиранд да полка мемунанд. Одамое ки кофир ҳастанд, мусулмон нестанд, християно мегиранд шу. Чӯ ба ёро возмущаться намекунанд, меге ҳей, ту чӣ Қуръон нагирифтӣ? Одамое ки кофиранд, Қуръони на русском языкеро мегиранд. Анаки интернетроe, прежде чем да тах комментарий навистан, хутуна ауе гирифтан, зур кардан, интернетроe хуне мумкин ҳастай ки Қуръони на русском языкера ман ба даст гирам. Ҳама меган мумкинай. Агар ки ман Қуръона на арабском языке сарилеш мегирифтам, ҳо ман гунаҳгор мебудам. Сеюмаш на ту, на вай, на ӯ, на ин ҳеҷ кату ҳақ надоре очаи мана расе. На очама, на падарма, на мана, на хоҳарма, на акама. Агар ки ӯ қазур боше ку бахшишам боша, дар траси Тоҷикистон қанҷиқора қапеву ва ёро насиҳат куне. Ман оча дорам, ман падар дорам. Мана насиҳат кардан, насиҳати созум кардан. Иқае ки ман Қуръона қапидам, иқае ки ман клипуш кардам, шумо ҳами қазуре. Силаи шумо ҳами да инҷа ҳай, сила ту бояд да инҷа боша. Айна ки да инҷа хутна зур гире, кнопочни гире, ҳоли меқапемуш, калуш мекунем, таруш мекунем. Хай биёина да махачкала аман. Биёе кишема чикора мекуне шумо зуре? Зур несте шумо. Зурам боше. Мекишем, чико мекунем бад? Мешинеда тирма. Баъд да о дунё чӣ ҷавоб метие? Медоне ки шумо убийства да мусулмонӣ якум ҷо даҳай. Даже агар ман Қуръона на русском языке гирифтам, даже ман клипуш кардам, даже ба я дастам қапидамуш ку, вай уқа гуноҳи бад нестай, нежели ки шумо одама мекише, фаҳмиде? Барои ҳавай ман на тира метарсам, на ҷуръата метарсам, на аката метарсам, на фалонта метарсам, мишката наметарсам. Биёе Махачкала, биёе ёвема, Москва мерам, Екатеринбург мерам, даги ҷои ёвема кишема, чӣ кор мекуне? Ман наметарсам шумора, ман ай Худора метарсам. Иқае ки ман лич бошам, шумо ака хиёл мекунед кофирам, ҳо ман гуноҳ мекунам, ака шумо бегуноҳе? Шумо иқа интернет мулло ҳасте? Разве мумкин ҳасте хоҳари мусулмона ҳақорат кардан? Бая фалон кунам, басмадон кунам. Михели гапо мумкин ҳасте гуфтан? Изо каше, изо. Иқае ки ман бо мегӯям видео снят кардам ку, иқа хутуна интернет мулло нагире. Муллоҳо мешинанд да маҳҷид 5 вақт намоз мехунанд, ани ютуб канала тамошо мекунанд, нандухтароро дар таҳошу комментарий менависанд. Иқае ки шумо мулло бошегу муллоҳо да инҷа наместанд. Муллоҳо Ҳоҷи Мирзоро гӯш мекунанд. Ани духтароe ки моҳошу ҳуянд, гап мехунанд, байг мехунанд. Иқа хутна ку зур нагире. Зури шумо агар да инҷа боша, зури ман да инҷа ҳай. Да любой вопрос ку ман ответ дода метунам. Худованд дида истода дили мана. Худованд дида истода ки ман агар ки даже моҳам ҳуй бошанд ку, Худованд мебинад чӣ хел дили ман софай. Ман на қанҷиқӣ бармадам, да Доғистонам, да шаҳри мардумам. Шумо немеете права мана ягон чӣ гуфта. ҳақорат мекунед, барои худтон ҳақорат мекунед. Худо да о дунё ҷавобатон метия. Некем кае ки хоҳара қанҷиқ мегӣ ку, да о дунё тирам ҷавоб мети ба гапот, фаҳмидӣ?
бозам бахшиш мепурсим барои одамои нормални, ани тупоё. Одамои нормални. Бозам бахшиш мепурсим, агар ки ин видео шуморо обижату кардак, ё ки шумо нафаҳмиде случай. Прежде чем сделать какие-то выводы, шумо бояд фаҳме, да мақсади вай чӣ буд, барои чӣ вай ӯ видеоро снят карда. Бозам мегувам, ман Қуръона на русском языке гирифтамаш. Мумкин ҳастай сари лич Қуръони переводиш русский язык боша, гирифтам ба даст. Агар уқа одамо яхелош, ҳамаш не яхелош, агар уқа тупой боше ку сайт рое, интернет рое кове нависе да Яндекс, Google, окей Google, прежде чем комментарий навистан, да сайт роева нависе. Мумкин ҳастай ки Қуръона бе сатр қапидан, агар ки переводиш на русском языке боша, да онҷа меброя ки мумкин ҳастай. Агар ки бозам мегувам, барои яхело тупоён намефаҳманд. Агар ки на арабском языке мебуд ку ман хидма намебахшидам. Барои ки прежде чем видеоро снимат кардан, ман хундам, ман навистам да интернет, ман я малора пурсидам, гуфтам ака, салом алейкум, мумкин ҳастай инами ман байд мегувам мехунам, не кем Қуръона просто меқапам дар переводиш Россияй. Вай мана гуфтак мумкин ҳастай. И чтобы доказать этим тупым людям, ман ози Қуръона нушунту метиям. Ки бо нагуван ки дар комментариё чуваки Қуръона нушун надодӣ. Марҳамат. Ина ҳамун Қуръон на русском языке. Аллакы бародарон, агар ки шумо уқа зур боше, агар ки уқа шумо религиятунда сахт боше ку, як совету метием. Шумо хоҳарои худту нақапед. Ба хоҳарои дигар касо корту набошад. Ман сағира нестам, ман оила дорам. Ай худованд, ман бахшиш пурсидам. Хавотир нашавед. Шумо за ман переживат накунед. Шумо на саркалуни мане, на пайғамбаре, на Азроиле. Ман за гуноҳои худам дар дунё худам ҷавоб медиҳам. Гуноҳои худтона нигаҳ кунед. Барои гуноҳои шумо не меньше, чем гуноҳои мананд. Я бор дигар всем салом алейкум. Худованд ҳидояту кунад. Касе ҳақорат кардан, касе очаи мана расидай, касе оилаи мана расидай, ҳақорат кардай, наълат гуфтай ку, худованд ҷазои ҳамашуна тиянд. Худованд ҷазои ҳаматуна тиянд. Хайр.